дая моҳ $500 плюс шидем. Чӣ хеле ки медонем 5-6 моҳ минусда будем ва яке бура дая моҳ плюс $500 шидем. Салом алейкум бародаро, шумо дар канали Бизнес TG. Видеоиди крипто портфели моай айни ҳол чӣ хеле ки медонем ситуация дар бозор хубай. Биёем мебинем дар барномаи крипто бубле. Чӣ хеле ки мебинем моҳи охир қариба ҳамаи монето хастестанд, примерно 100-200% баъзе монето хастестанд ва касое ки дар хотир дорам мо 6 моҳ пеш криптовалюта харидаги будем $10,000 ва нишон додаги будем ки дар муддати 1 сол чӣ қадар мешавад ва 5 моҳи ки дар мобайн гузашт 5 моҳ мо минусда будем. Ай портфел мо 5 моҳ минусда будем, қариб то $400-500 $1000 мо минус буд ва айни ҳол мо қариб ки $250 плюсем дар муддати 1 моҳ ки опши минус мо $500 плюс шидагем. Аввал дар ҷо мегӯем ки чӣ ситуатсия мешавад дар бозор, ай кадом сабаб нарх боло рафтага ва хулосаи худмон оиди баъзе монето ки то куҷора мерава ки анализаи мо чӣ хеле мо пештар анализ кардем моҳи гузаштаги ҷо мерава ҳамаша нишон медиҳем. Так нигоҳ мекунем ки монетои ҳама бақувват фундаментали монети Solana дар моҳи охир 157% баланд шидагиай. Агар ки монетои бақуввата гирем биткоин гирем дар ям қариб 38-40% баланд шидаги. Ки айни ҳол нархаш $37,000 аст, $37,900. Точнее, монети дига монети Link ки дар портфели мо также ҳастай. Примерно 4% зиёд шидагиай. Агар шумо ям пеш мехариден дар $1000 айни ҳол $10,000 мекардем. Агар Solana ро мехаридед дар $1000 айни ҳол $1500 плюс мешид, яъне ки $2500 мешид монетои шумо. Так биёем мебинем монетое ки мо харидаги будем моҳи май ки мо харидаги будем $10,000 криптовалюта ва гуфтем ки баъди ям пас мебинем. Айни ҳол чӣ хеле ки мебинем мо ҳамагӣ плюс $253 ай опши портфелмон ки моҳи гузашта агар ки мо нигоҳ кунем моҳи яъне октябрда мо $734 буд, яъне ки мо 500 зиёда $500 дар муддати 1 моҳ портфели мо боло рафтага. Вай чӣ хеле ки гуфтагем криптовалюта волатильность зиёда, рискш зиёда, ҳамин сабаб метавонад шумо дар 1 моҳ минуси 50% равен ё ки метавонед дар 1 моҳ минуси плюси 100% ё 200% бирем. Ай сабабе ки рискш слишком зиёда, волатильность зиёда, также метавонад даромадшам зиёд шава. Барои ҳамин қадар мо бояд чикор кунем? Я намуди инвестировать кунем ки хуб анализ карда, риск менеджмент, money management риоя карда баъдан инвестировать кунем ки минуси калонда наравем. Барои ҳамин қадар портфели дигари мои портфели буд ки усреднени, яъне DCA мегӯянд. Мо дар борааш гуфтагӣ будем дар видеои гузашта, метавонед омада тамошо кунед. Портфели мо яъне ки дар $700 айни ҳол ҳар моҳ харидастем, $700 харидагем ва $700 мо и портфелмон плюсаш зиёдтар, мо дар $700 харидагем ва айни ҳол даромадмон қариб $300, $287 ва портфеле ки $1000 харидагем $250, ай портфел боша $87. Портфели асосӣ дар монети ҳама плюси бисёрмон монети Solana ки мебинем айни ҳол 53% плюс, 153% плюс, яъне ки 105 мо дар $100 харидаги будем ва айни ҳол $153 монети Solana. И монети дига, монети ки дар деюм ҷоай монети Link ай. Монети Link $113 плюс дай ай $100, яъне ки $213 шидага айни ҳол чӣ хеле ки мебинем. Ва монети сеюм монети XRP ай $145 ай фоидааш ай $100. Монети дига монети биткоин ай худаш биткоин $127 плюс ай ва монети дига эфириум ай ки и ҳамагӣ 8%, то есть $8 плюс ай ва монети ки рисковни ай камтар монети GRT ай, яъне ки искусственный интеллект ай 2% ай ва дига монетои мо айни ҳол чӣ хеле ки мебинем минусдаанд. Яъне монети ҳама калон монети рисковни чӣ хеле гуфтаги будем монети PP ай 37% минус даем. Монети дигамон и монети BNB ай ки мо 23% қариб минус даем чӣ хеле ки мебинем ва монети Chiliz мо гуфтаги будем ду монети мо монети слишком рисковни монети Chiliz ва монети PP барои ҳамин мо ёра как рисковни гирифтагием чӣ хеле ки мебинем минусе дар сих пор мо минусем. Ва портфели дигаре ки ҳар моҳ усреднит кардем дар ин ҷо ситуатсия камтар дига хеле мо монетое ки минуси то есть айни ҳол минус даанд дар ин ситуатсия дига хелтар ай. Дига монето мисол ҳозир биёем мебинем ҷай ҳама плюси калон $141 ай Solana ай, дуюм ҷо ай $112 ай Link ай, сеюм ҷо биткоин ай дар ин ҷо, яъне ки $28 ай ва баъдан Cardano ай плюс ки дар он ҷо минус буд
GRTI плюс дорем, ҷо ҳамаи монетҳо чӣ хеле ки мебинем ягон монети мо минус нестанд. Даже монети ҳама плюси ками BNB PP монети PP ки дар ҷадида минус дорем дар ин ҷо ҳаст 18% плюс $18, яъне ки мо плюсем ай монети PP монд ки ҳама рисковния. Барои ка стратегияи DCM чӣ хеле гуфтем стратегияи ҳама хубай. Чӣ хеле ки мебинем мо даже $10,000 харидагӣ нестем, не ки аллакай фоидааш зиёда чем ай портфели ки мо уже $1,000 харидагем дар $700 харидагем плюс $300 плюс дем ва портфеле ки мо дар $1,000 харидагем $250 плюс дем ва агар ки мо бо $300 дигар да бихарем бигем ки уже портфели мо қариб $600 зиёд мешавад ай портфели асосӣ мо. Барои қадар агар бихоем ки ёд бигирем стратегияи DCR стратегияи основной стратегияе ки мақсад хуб кор кунӣ, шумо метавонед ки курси ман сармоягузора ссилкаша дар ин ҷо мемонам ки мо видео кардагем моиди курс метавонем видеоро дар ин ҷо мемонам омада тамошо кунем. Дар канал лакай ҳастай ҳамаша ёд бигирем чӣ хел правилно кор кунем ки мисол шумо даромади хуб бинен ай сармоягузорӣ ва ай трейдинг ва анализое ки мо карда гузаштагӣ бидем дар моҳи гузашта ва харидагӣ бидем нигоҳ кунем ки аллакай ҳамашон реализоват шидан. Чӣ хеле ки мебинем мо салонара дар уровни $21 харидагӣ бидем даже криптопортфел биёниз нишон метиҳем. Дар ҳамин ҷо мо салонара дар уровни $21 харидагием. Чӣ хеле ки мебинем уровни 21.87 харидагием салонара ва дар ин ҳамин уровниҳо примерно харидагием ва аллакай нигоҳ кунем ки нархи салона $55. Мо чӣ хеле гуфтем 150% плюсем ай салонамон. Ва монети дигаре ки BID, монети Link BID ки примерно 5-6% BID уровни хариди мо, инами анализи муқати монети салонам чӣ хел мебинем ки то есть линкам плюсем хуб ҳамаш дараст, яъне ки рафта истай. Монети дигаи XRP монети ки мо гирифта будем инам уровниш примерно 4-6 уровни хариди мо ва айни ҳол чӣ хеле ки мебинем XRP-рам ай рӯи сценариёи мо амал карда истай ва мо дальши ай ринок болоравида интизорем. Ак примои боло намерава ринока метавонад ки он коррексия шава баъдан боло барава ва мо интизорем ки то охири сола нархҳо бозам болотар мераванд, яъне ки қариб метавонад ки салона нархи $100 бироя биткоин боша, мумкин $40-50,000 то охири сола нишон бидиҳад ки айни ҳол нархи биткоин чӣ хеле ки мебинем 37 қариб $38,000 ва чӣ хеле ки дар видеои гузашта гуфтагӣ будам баъди пробои ҳамин уровин ва чӣ хеле ки мебинем пробои шидагиай нарх боло рафтагиай шуморо метавонем хеле анализ кунем, анализа ёд бигирем правилно ва ай сармоягузорӣ ё трейдинг сум кор кунем. Метавонед фикротонро бинависен оиди ринок ки ҷо мерава нарх кадом уровин дар шумо ожида доред то моҳи дигара болоравии нархи биткоин ёки салонара ва кадом портфело ва кадом монетҳо основно дар портфели шумо ҳастанд. Ҳаматонро барори кор то видеои оянда.